салом мухлисони ҳамешагии барселона ва канали барсатиҷӣ. ҳар қиссае поёни худро дорад. дирӯз расман маросими хайру хуш бо легендаи дастаи барселона Бускетс дар варзишгоҳи Камп Nou баргузор шуд. ҳамаи он нафароне ки дар замони ҳунарнамоии Бускетс дар барселона кору фаъолият мекарданд, ба таври зинда ва маҷозӣ таманниёти хешро барои Бускетс баён карданд. дар ин маросим бозингарони даста низ иштирок доштанд ва мо тасмим гирифтем дар навори имрӯза баҳри шумо дӯстон ҷараёни ин маросимро фишурда манзуратон гардонем. лутфан бароҳат чинед ва бо лайк зери навор гузоштану обуна шудан наворро то охир тамошо кунед. рафтем. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. ҳама гуна рақобатҳои футболиро маҳз бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. имрӯз барои охирон бор мо хайру хуш мекунем. Бускетс ҳамаи он муҳаббати дигаронро ки сазовораш аст бо худ мебарад. ӯ таъсири калон ба бозии мо дошт. ҳарчанд ман то охир кӯшиш мекардам ки ӯ бо мо монад, вале Бускетс ҳақ дошт ки интихоби худро дошта бошад. дар оғози мавсим ман мехостам ҳадафи мушаххасе дошта бошам. ман бо ҳамсарам дар ин бора бо ҳам суҳбат мекардем. оҳиста оҳиста ман қарори ниҳоиро қабул кардам. бароям ҷудо шудан аз dastavу сармураббӣ ва ҳамдастаҳоям хело мушкил буд. Бускетс бозингари муҳим барои дилхо даста мебошад. аз ҳунари ӯ ман ҳамеша дар ҳайрат мемондам. Буси, туро хело дӯст медорам. ташаккур ба ту барои ҳама он заҳматҳоят, ба хотири дастае ки ҳамаи мо дӯсташ медорем. бо ҳам 5 сол кору фаъолият доштем ва ту беҳтарин бозингар будӣ. бароят бурдбориҳо хоҳонам. медонам ки ту сармураббӣ шудан мехоҳӣ. албатта ки мо туро интизорем, вале фаромӯш накун ки туро ман мағлуб месозам. салом Буси, бахшиш ки дар канорат буда натавонистам. тӯли ин солҳо ту бисёр фоидаи калон ба даста овардӣ. ман фахр мекунам ки бо ту якҷо бозӣ кардаам. ба ту ва оилаат беҳтарин хушиҳоро орзумандам дӯстам. туро дӯст медорем ва ту инро медонӣ. ман бо Бускетс зуд бо ҳам шӯхиё мекардем. дар он миён шикастани айпаду дигар чизҳо ҳам гузашта буд. рӯзе дар ҷевонаш какао чош додам ва ӯ омада ҳамин корро бо ман карда буд. ин чизро фаромӯш намекунам. бародар, ман туро табрик мекунам. меросе ки ту аз худ мондӣ олиҷаноб аст. ту беҳтаринӣ. ту намуна барои ҳамаи мо ҳастӣ. сахт оғӯшат мегирам ва орзуи комёб буданатро дорам. ту бояд бо сари баланд равӣ. ман мехостам туро бо ҳама коре ки барои Барса кардаӣ табрик гӯям. дӯстам, ту намунаи ибрат барои насли нав ҳастӣ. ифтихор аз он дорам ки бо ту замоне дар як даста бозӣ кардаам. Бускетс сутуни устувори дастаи Барселона тӯли 15 сол буд. ӯ бешубҳа тавонист ки номи худро дар рӯйхати беҳтарини ҳимоятгарон нависад. Барселона ҳамеша хонаи ту боқӣ мемонад. ба ту дар фаъолияти ояндаат барору комёбӣ хоҳонам, Бускетс. дар ҳақиқат давоми ин солҳо Бускетс дар комёбиҳои даста дар дилхоҳ мусобиқот саҳми калоне дошт. ӯ то абад номашро дар рӯйхати беҳтарин бозингарони дастаи каталонӣ навишт. набудани ӯ барои даста таъсири худро мерасонад ва касе наметавонад монанди ӯ сутуне гардад ки дар дилхоҳ маврид такя кардан мумкин бошад. ба Бускетс дар фаъолияти ояндааш барор хоҳонем ва бигзор дар кадом дастае идомаи корнома накунад, ҳамеша комёб бошад. ба ҳамин навори имрӯзаи мо ба анҷом мерасад. ҷаҳони хабарии дастаи Барселона то рафт шадидтар гашта истодааст. пайгири мо бошед ва аз навгониҳо сари вақт огаҳӣ пайдо кунед. то боздид.